дар шаҳри Гулистон беш аз 14500 нафар ҷавонон кору зиндагӣ мекунанд ва саҳми онҳо дар рушди соҳаҳои иҷтимоию иқтисодии шаҳр назаррас арзёбӣ мегардад. дар мулоқот бо донишҷӯён, хатмкунандагони муассисаҳои олӣ ва миёнаи касбии шаҳри Хуҷанд, раиси шаҳри Гулистон аз нақши ҷавонон ва таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ба кору таҳсил, фароҳам овардани шароити бештар барои ҷавонон ёдовар шуд. гуфта шуд, ки шаҳри Гулистон бо таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ободу зебо гардида, бо бунёди корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ, иншооти муҳими соҳаи иҷтимоию иқтисодӣ сол аз сол рушд меёбад. ҳоло дар аксар соҳаҳо ҷавонон кору фаъолият доранд ва саҳми худро дар ободии шаҳр, афзун гардидани нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ ва татбиқи ҳадафҳои созанда мегузоранд. ما جوانان دوران صاحب استقلال خوشنود از آن هستیم که در همه سمت ما را دستگیری می‌نمایند و پشتیبان ما هستند و به ما شرایط‌های خیلی هم خوب فراهم آوردند که ما در همه سمت موفق باشیم و جواباً به غمخواری‌های پیشوای معظم ملت ما وعده می‌دهیم که یکی از بهترین متخصصان ساحه خود گشته بهر آینده درخشان تاجیکستان سهمی باسزای خود را گذاریم. муовини раиси вилояти суғд ташкили мулоқоти раисони шаҳру ноҳияҳоро бо донишҷӯён аз тадбирҳои муҳим барои воқиф гардидан аз шароити таҳсили онҳо, баррасии масъалаҳои муҳим ва даъвати ҷавонон ҷиҳати саҳмгузорӣ дар рушди бештари соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ маънидод намуд. тавре ки зикраш рафт, дар соҳаи маърифу тандурустӣ, сайёҳӣ, саноат ва дигар бахшҳои муҳими шаҳри Гулистон ба мутахассисони забондон, донишманду босавод ва ватандӯсту хештаншинос талабот зиёд аст ва донишҷӯён баъди хатми донишгоҳ метавонанд дар ин соҳаҳо бо ҷойи кор таъмин гарданд. ҷавонон ваъда доданд, ки дар иҷрои рисолати худ масъулияти бештар ҳис намуда, дар амалӣ шудани ҳадафҳои созанда саҳми бештар мегузоранд.